салом ва кулли мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург. имрӯз мо дар хонаи зане мебошем ки дар даруни боғи ҳайвонотҳои шаҳри Душанбе тӯли 7 сол зиндагӣ кардааст ва имрӯз кӯмак мехоҳад. дар ҳамин ҷо ҳам саг дорӣ? ира ҳаминҷо саго озадан айҷои кор гирифтам овардам. Иди чанд қадар ёд мекунам. Аниқ ман буй зӯпарк мекунам. Хуб ё дароем ба ҳуҷраи апаи Зуҳро ки дар ин ҷо ду як вагон монда шудааст ва шарту шароити хонаи апаи Зуҳроро мебинем. Рав гузарем. Баста ки тамом дидам. Рав. Агар бива гузарам. Бес гузарам. Хонаи ай малухи. Ина миҷа ана ҳами якта ҳами тарафги хонаш аймайна аймиҷа замин фақат якми сотиқ замин ҳами тараф аймай. Салом алейкум. нем як хона хонаи шумо. ана ҳами хона ана ҳами хонаш аймай. ина дигар исмиш аймай ягон чиз дига надорам. ина ҳами хона аймай якми сотиқ замин ҳами хеле рости вагон қати ҳам хеле рости девор қати ҳами хеле ина рост ба рости вагон ҳам хеле 24 метр дрози шу ина хеле якми сотиқ чанд ха 5 метр паҳмиш. И дар ҳамсоягӣ ки зиндагӣ мекунад? И дар ҳамсоягӣ ҳам чи хештавори ҳамун хонадор нигоҳ мекунад ҷара. Ма бисёр вақт нестам кӯдаком нестам хидмат нестам. Гузара. Инем хеле гуфт ки хоҳӣ отдельно алоҳида зиндагӣ кунӣ барои ин қадар шудаи ҷа кӯдакҳо футбол мекунанд бисёри вақт меоянд. Дур авай пешам. Рав. Дур рав. Рав ки мезанад. Гурез. бисёри вақт хавотир мешавад ин ҷа Марвинҷон буд ҳамара гир задан алов карданд иҷара ҳамаш кушода шуд. У ҷаим хавотир мешавам ки як кас як гугирчӯ бизанам хеле бад ин каса илтимос карда оварда шинондем гуфтем хай нигоҳ мекунем мо навданда ана ми якта хона фақат дига ягон чиз не қадар меҳнат кардам ҳоҷатхона кам кардам нашид кори худ дӯстокарӣ кардӣ? чиз дигаи ҳоҷатхона иш якта хонаш дарш бо айҷа шарикия дарш шарики аҳу тарафа гуфтанд ки ҳамиҷа шодару зиндагӣ кунад рост ба рости девор ҳами хелай дига хай ман чикор кардан нафтам якта хай гӯдако қати ови хӯрдан надорам ин ида овам ё даи ов места чиркин мешавад ифлос мешавад рости гап айдару хай ҳама вақт кӯдако касал буданд рӯзи ма дар интернат мондам шарт шароити ҷада як борам кӯдак касал шидагӣ неста на ҷавонгириҷон на роилаҷон ҳар душам агар роилара камтар саломатӣ дар дасти худам будам баъд чанд фарзанд дорем? ду фарзанд дорам. ду фарзанд дорем. Калоним 7 сола имсол иншолло ба мактаб рӯй мекунад то мактаби рақами 1 мактаби интернати то мактаби рақами 1 ҳамуҷа чун бо интернат рӯй мекунад. шумо шахсан имрӯз мо ба пеши шумо омадем хабар гирифтем дар ҷои кор шуморо дидем ва ба ин ҷое ки виси зиндагӣ мекунем ба ин ҷо омадем. шумо аз ҳукумати шаҳр чӣ мехоҳед? бисёр мехостам бисёр миннатдорам аз ҷаноби олӣ пешвои миллат асосгузори солвадат ки дастгирӣ кардан ин қадар шарту шароитҳо муайё кардан ки фарзандони ман бепадар буданд. ҳама вақт ман зиқ мешудам вақте дар телевизор нишон доданд аз суғд аз шаҳри Лелинобод ба мактаби интернат рафтан ин хел ғамхориё кардан. ман аз ҳамон рӯз ба воситаи телевизор тамошо кардам ҳеҷ вақт ҳис намекунам аз ҳамон рӯз ки дукта кӯдаки ман сағира ҳастанд мисоли ятим ҳастанд бепадар ҳастанд ҳеҷ аз гӯшаи хаёлам қариб ки баромада рафт ин қадар меҳрубониёе ба онҳо кардан ки ман падари шумо давлат ҳукумат падари шумо бисёр розиам бисёр миннатдорам ки ин қадар дастгирӣ кардан мисол ҳарди кӯдаконамро ман ба мактаби интернат додам ки бисёр ноболиғанд ду хурдака ки ноболиғ дорам ки муддати 10 сол ман фарзанд надоштам. ҷаҳонгири ман бачам 7 сола духтарам 4 сола мебошад ки ҳардушонам ба мактаби интернат додам. ҳама хел ғамхорӣ ҳама хел нигоҳубини нағз дорам ки ман мерам аим хирсандӣ чӣ кор кардан ман дига намедонам ки ҳама хел тозаю озодаю шикамашон сер
вақте меоянд ман мебинам ай хирсандира чӣ кор кардан ман намедонам. Гап мезанам бисёри вақт хона мерен барам бача мегӯяд не ман намерам. барои чӣ фарзандаи шумо намехоҳанд ки ба ин хона биянд? барои шароит надора ҳама вақт дидам намерава ба мактаби интернат. ман гуфтам бачам албатта хондан дар кор ки дар оянда азоб накашид. чӣ қадар шеро медонад, чӣ қадар кӯдаки доно. ман хостам ки кӯдак бесавод намонад, нодон намонад. аз набудани шароит ки ҳамагӣ як ҳуҷраи хоб дорам халос, на ошхона дорам, на ҳаммом дорам, на ҳоҷатхона дорам, на оби нӯшиданӣ дорам ки дари оварда як мошин дари бушка мерезем. Чанд пул аст? занг мезанад. Я бушка об чанд пул аст? 100 сомон харида меорам мерезам. бисёр мемонад, бисёр ифлос мешавад. бӯй ҳам мекунад, занг ҳам мезанад. хай ноилоҷ буде мехӯрдем ай ҳамига. бисёри вақт ҳар бегонӣ вақти омаданам дар як 5 литра 3 литра меордам монда мешинам ин қадар рай дароз. хай ҷои кор албатта хеле ҳам душвор аст ки мисол бо ҳайвон ин кор кардан, сар кор гирифтан ин кори осон, кори шӯхӣ ҳазл нест. аз ҳамин сабаб нарасидани шароит, нарасидани зисту зиндагиёниам бисёр ки вазмин буд. бурда кӯдакҳоро мондам. албатта рӯзҳои шанбе якшанбе рафта хабар мегирам, гирифта меёрам. дар 2 ҳафта як маротиба бинам биёрамшон ки бо 2 рӯз қатъи худам бестан омӯхта мешаванд. очаҷон бо як рӯз дигаам бестам амиҷада қачи шумо мегум не бачам рафта хон бо рафта меёрам. хел раҳмон хеле нас шумо кӯмак мехоҳед, кӯмак ба хотир барои таъмир кардани хона мехоҳед ё ки барои шумо худе дар шаҳр хона лозим аст? агар мисол шарту шароити вазмини маро нигоҳ карда ягон ҷои шароитдор муҳайё мекарданд бисёр хурсанд мешидам, бисёр миннатдор мешидам ки кӯдаконам фарзандонамро худам мисол боз каме ҳам бошад бо дастгирӣ кӯмак ба меҳрубонӣ ки ман модар ҳастам, ҳам модар ҳастам ҳам падар ҳастам. барои ман модари танҳо бисёр душвор ҳастин. дастгирӣ мекардам бисёр нағз мешуд. бисёр хурсанд мешудам. саломат бошед. ба кулли мухлисоне ки шуморо мешунаванд ва тамошо мекунанд ва мехоҳанд ки ба шумо кӯмак кунанд, на танҳо раиси ҷумҳур ёки раиси шаҳри душанбе, балки дигар нафароне ки шуморо бо сайти интернетӣ мебинанд, шумо чӣ хел онҳо метавонанд ки ба шумо кӯмак расонанд? касе мехоҳад 100 рубли русӣ, касе мехоҳад 100 рубли америкоӣ, касе мехоҳад ба шумо сомонӣ фиристонад. чӣ тавр метавонад ки ба шумо пул фиристонад? рақамҳои телефони ман албатта дар анҷо навишта ки 907 99 39 46 987 59 37 00. боз ном фамилияи ман ҳаст. албатта серияи паспортам ҳаст. ҳамаашро навишта эълон мекарда бисёр кори нағз мешуд барои ду хурдтараки ман. албатта мо кӯшиш мекунем ки барои ду хурдтараки шумо каме ҳам бошад аз тарафи мухлисон, аз тарафи нафароне ки хайрхоҳ ҳастанд ба шумо кӯмак расонанд. дар ин қоғаз шумо худи шумо навистед ба ман додед. кане ҳамин хонед дуруст аст ному фамилияи шумо ва рақами паспорти шумо ва номри телефонатон ки дигаро ба шумо тавонанд ки пул фиристонанд. албатта 17 май соли 1981 эмомова зуҳро худоидодовна. серияи паспорт А01 20 67 02. рақамҳои телефон 907 99 39 46 987 59 37 00. фаҳмо шумо яъне дар ҳақиқат ҳамин ному фамилия ва номри телефони шумо аст? албатта номру телефони шумо бошад, ному фамилиятон бошад. кӯшиш мекунем ба кулли мухлисон ки вақте ки шумо мехоҳед ки пул фиристонем ба апаи зуро то ки ду фарзанди худро ба по монда дар ҷамъият хизматгори ватан шаванд. дар ҳамин ҷо ному фамилияш эмомов зуҳро худоидодовна. серияи паспорт, номри телефонашон, ҳамин номри телефони шумо. шумо ба тамоми мухлисон саломи худро расонед
ва худатон илтимос кунед ки ба шумо ёрдам кунам. ман албатта на танҳо дар тоҷикистон аз тамоми шаҳрҳои дурдаст ки аз афғонистон, аз эрон, аз покистон, аз тамоми шаҳрҳои дурдаст омада вақти маро мебинанд дар ҷои кор ки чӣ хел меҳрубонӣ ман бо сагам медиҳам, чӣ хел меҳрубонӣ ба шеру палангу ба хирсу ба гургу ки ҳайвони безабон ҳастанд. онҳо хурсандии маро дида, хурсандии ҳайвони маро дида чӣ қадар хел хурсанд мешаванд ки ба ягон одамро тартумон оварда бо ман ҳамсуҳбат мешаванд. албатта ман боварӣ дорам, 100% боварӣ дорам онҳо аз зиндагии ман, аз шарту шароити хонаи ман, албатта ин зиндагии шахсии ман аст. онҳо албатта бехабаранд. агар ҳамин хел саховатманд, ҳамин хел дили калон доштагишон бошад, мухлисои мара ёрдам мекарданд, як хонаи шароитдор муҳайё мекардем бисёр барои ду хуртараки ман ки калониам 7 сола мебошад, майдакиам 4 сола. ин бисёр кори нағз мешуд. хеле хурсанд ҳастем ки ирӯз бо шумо вохӯрдем ва хоҳиш мекунем аз номи Апай Зӯроҳ ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ва дигар блогерҳо ки ин видеоро ба навор гирифта, мо ба навор гирифтем ва шумо кӯшиш кунем ки пешкаши дигарро кунем. Саломат бош Апай Зӯроҳ. хеле ки мо ба чашми худ дидем ки шумо дар чӣ шароит зиндагӣ доред, истиқомат доред. барои ҳамин мо кӯшиш мекунем ки ин видеоро пешкаши ҷаноби олӣ кунем ва пешкаши худи мухлисони шумо ва мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ва мухлиси дигар каналҳое ки мардуми тоҷик, мардуми хайрхоҳ ҳастанд, пешкаши онҳо кунем то ки каме бошад ёрдам ба шумо расад. иншолло ба умедем ки то рӯзи зодрӯзам кай зод рӯз дорем шумо? хеле иншолло мешавад яке фарду фарзанди манам албатта бисёр хурсанд мешаванд. 17 май рӯзи зодрӯзи ман аст, 21 май аз ҷаҳонгир аст, 1 май аз шеронам буд ки албатта модари ҳамон ду кӯдаки хуртараки дар дарани қафас буданд. 1 май албатта рӯзи зодрӯзи модари онҳо аст. 23 июн рӯзи зодрӯзи ҳамон ду хуртараки ман аст ки ҳамаи ҳаминро ҳеҷ вақт аз хотирам бароварда наметавонам. албатта ҳазорон бор савол медиҳанд ки рӯзи зодрӯзи шерро медонӣ. албатта вақти нағз бинӣ. ва мехостам аз шумо охирон саволи ман ин аст ки чӣ қадар одамҳо омад шуморо ба навор мегиранд ба хотири кӯмак ва то ҳозира чӣ қадар кӯмак бар шумо расидааст аз нафароне ки ба навор мегиранд ва пушти парда мемонанд? ин ягон бор ман рӯйрост рӯйшод накардагӣ будам. ҳама вақти зиндагии ман махфӣ, зиндагии шахсии ман буд, махфӣ мемонд. ман фикр мекардам бо худам ба иззати нафси ягон кас нарасам, фақат бо мисол ҳамин маоши ночизи худам ҳам бошад ҳеҷ вақт сарамро хам накунам. ин нангу номус виҷдонам бисёр азоб медод. вақти муддати 10 сол ки бефарзанд будам, парвое надоштам, на хона дар кор буд, на ягон чӣ, фақат ҳайвонҳом буд, бас буд, барои ман басанда буд. аз ҳамин сабаб ҳеҷ бор ягон бор нашудааст ки ман ягон бор гуфта бошам ҳамин хел ки шароити зиндагии ман ҳамин хел вазбин аст, ҳамин хел ягон бор ман рӯйрост накарда будам. аз сабаби фарзанд? аз сабаби ду фарзанди ноболиғам. вақти мардакам шавҳарам аз дунё гузашт, ин барои ман бисёр мушкил шуд ки ҷаҳонгир ҳамагӣ 7 сол дорад, роҳила 4 сола аст. ин бисёр мушкил шуд барои ман, бисёр душвор буд ки маҷбур шудам ки инро чанд кас апаҳоям, хоҳаро ҳамин хел бисёр советҳои нағз доданд ки як бор ҳамин хел ягон кас бошад ба навор гирад. иншолло намедонанд, албатта донанд. ана мисол зури ман барои 50 сомон мерасад. 50 сомон мисол ҳамун картами ягон чишмо мекушоед, дар ҳамун сурат ҳисоби шумо мегзаронам. мисол қуввату қудрати як кас дигараш барои 200 сомон мерасад, қудрат ҳамон як касаш барои 5 сомон мерасад. ин аз виҷдони онҳо вобаста. агар хоҳанд аз зиндагиашон
зиёдтар бошад ё ниятиам хел хайр ва кӯмак кардан бошад иншолло бисёрам дар тоҷикистон худам ки иншолло шуморо дастгирӣ мекунам ба ҳамаи умед хаш аввалин бори барои ба боғи ҳайвонот ба кор омадани ман ин албатта падари бузургвори шумо буд ки албатта ман соҳиби фарзанд шудам соҳиби мисол 1 сотиқ заминам бошад ҳичиам надошта бошад ман соҳиби ҷои кор шудам соҳиби фарзанд шудам соҳиби хона шудам соҳиби бисяр соҳиби духтар иншолло ки шумо худатон омада маро дар мошин савор кардед ман ягон ҷои шаҳрро намедонистам 8 март буд омада маро ба дани дари боғи ҳайвонот овардеду ман аз дарвоза даромадам шумо гашта рафтед бо бисёр шуморо хоҳиш кардам ки омада боз маро баред шумо худатон биед апай зуро кори ман бисёр гуфта рафтед боз албатта боз пагоҳ бо маро ҳам хел роҳбаладӣ карда овардед иншолло худованд бузург аст дунё аҷрша метан иншолло ташаккури зиёд бисёр миннатдорам бисёр хурсандам ки аз шодравони падари шумо мисол ман ба ин қуллаҳои баланди зиндагӣ расидам азбас ки ман хонавайрон ҳам бошам барои фарзандонам ҳам модари танҳоам бошам ҳам модар ҳам падар ҳастам бисёри вақт боз ғамгин намешавам ки ман фарзанд дорам 10 сол набуд ман фарзанддор шудам ташаккури зиёд апай зуро кулли мухлисони канали мо ба шумо гуфтаниам ки апай зуро бо 2 фарзандаш дар инҷо зиндагӣ мекунад ва 7 сол буд ки дар боғи ҳайвоноти шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад аз 2007 шумо 2007 сол ба боғи ҳайвонот рафтед ана 7 сол шумо дар онҷо бо ҳамроҳи фарзандо зиндагӣ кардед баъд аз 7 сол аллакай инҷо омадем ва хоҳиш кардам ки кӯмаки пулӣ бошад ё чизӣ бошад ба ҳамаи мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург ва ба ҳама мардуми тоҷик мардуми муъмини мусулмон прошу вас помогите Зухра апа хочет чтобы свои дети выросли как другие дети они тоже мечтают о хороший дом машина их хорошо одевать красиво одевать все это каждый матерь хочет чтобы еёшние дети конечно вырос хорошим человеком поэтому она вот написала свое имя, фамилия, отчество и номер телефона. Вы можете просто отправить деньги по это имя, фамилия, отчество и один смс с кодом, который вам дадут за перевод. Отправляйте смс, если вы хотите, чтобы у вас была хайр. Чхати гуфтем бародарони азиз касе ки хайр кардани бошад ин номо фамилия апай зуро ҳаст албатта кӯмак касе ки хайр кардани аст марҳамат ба ному фамилияш пулро икнед ва дар номи телефонашон нависед код агар шумо хоҳед ки хайри шумо хайри ҳақиқӣ ва беҳтарин хайр бошад албатта смс фиристонед ва нависед код чӣ қадар пуле ки шумо тавонистед нависед ки код 150 сомон код 100 сом код 100 рубли русӣ дар он ҷо чунин ки нависед апай зуро ин кодро хонда ба банк меравад ва ин пулро мегирад иншолло худованд хайри шуморо қабул мекунад апай зуро чизе нишон дадани ин суратое ки қати бачаам гирифтагием нишмо чанд қадар дусрояки ширин аст ки дар вақти садин будан ин ман бо модарам ва шербачаҳо ки бисёр нағз медидан ин рӯзи ана ин кас ҳозир ин қадар калонай ай сабаби чӣ қадар нағз мебинам чӣ қадар меҳрубона шерои калон кардан ин духтарчаи ман Роҳилаҷон мебошад ки бисёр хурдтараки дӯст доштанӣ онаиҷа ҳамин хел майдача ҳастанд ки шерон ҳамин шерои калон калон кардагиам иҷа ба бачам ҳам фарзанди ман аст ҳам фарзанди рӯбо ҳам фарзанди гург ҳаст бисёр хурдтаракҳои ширинанд ки аз фарзандонам ягон камбудие надорам барои ман ин дусрӯяки ман Роҳилаҷон ана ҳамин хел
چند قدر خیلی کلام دیدم خیلی هاشیدن ناس اپای زورو به نهایت ناس دیدم. تشکر زیاد برای اینکه ما را دعوت کردید با حجره خود بر خانه خود. ما کوشش میکنیم غیره کوشش میکنیم حرکت میکنیم که نام فامیلیا آچسای شما رو یکی شیرینه که و دیگران پیشکش کنیم چون که آنها توانند شما را یاردم کنند. تشکر زیاد با کل مخلصانی که کانال ما را تماشا میکنند و این ویدیو رو کوشش میکنید که به دیگران رسانید. با تمام بلاگرای تاجیک از به خاطر خداوند خواهش میکنم که به خاطر خدا همین ویدیو رو شما پدیلیت کنید. کسی که تماشا کرده است همین ویدیو رو پدیلیت کنید چون که کسی هم باشه خیرخواه و همین نام و فامیلیا یگان سمرایی کند با اپای زورا یاردم شود. تشکر زیاد اپای زورا.